афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. Бара ва гург. афсонаи украинӣ аз китобчаи афсонаҳои мардуми дунё. буд набуд, як барраи зираку доное буд. ин барра хеле шуху беқарор буд. як рӯз бо ҳамроҳи гала ба саҳро рафт ва шурӯъ кард ба бозӣ кардан. ин тарафу он тараф давид, то ин ки хаста шуд ва ором гирифту хобаш бурд. вақте ки аз хоб бедор шуд, фаҳмид ки хеле аз гала дур шудааст. ногаҳон садои ваҳшатангезе шунид ва як гургро дар рӯбарӯи худ дид. гург даҳанаш об кушода буд ки гуфт: паҳ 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 паҳ, чӣ ғизои хушмаззае! барача дид ки агар зудтар фикре барои наҷот додани худ накунад, гург ӯро як луқма мекунад. пас ба гург гуфт: гурги азиз, пеш аз хӯрдан ақаллан орзуи маро амалӣ кун. гург ки дар ҳайрат афтода буд гуфт: чӣ орзуе дорӣ? бара гуфт: ман садои хуше дорам ва суруд хонданро дӯст дорам. бигзор пеш аз хӯрда шуданам як суруд хонам. гург ба худаш фикр кард: чӣ бадие дорад? аввал сурудро гӯш мекунам, баъд ӯро мехӯрам. ба барра иҷозат дод ки суруд хонад. ма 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 ма. барра ба суруд хондан шурӯъ кард ва он қадар баланд садо баровард ки саги гала садои ӯро шунид ва ба тарафи садо давид. гург дид ки саги гала ба тарафаш меояд. ночор рӯ ба фирор кард. ин гуна барача бо зиракӣ аз марги ҳатмӣ наҷот ёфт. насиҳати хар ба гов. афсонаи аварӣ аз китобчаи афсонаҳои мардуми дунё. харе бо гове дар як тавила бо ҳам зиндагӣ мекарданд. соҳиби онҳо ба хар савор мешуду говро аз пас ба саҳро мебурд. кори хар ҳамин саворӣ буду кори гов шудгору хирманкӯбӣ. як рӯз ки гов аз кори зиёд хаста шуда буд, ба хар гуфт: мо говҳо аз шумо бадбахттарем. шуморо фақат барои саворӣ истифода мекунанд, аммо мо бояд ҳам кор кунем ва ҳам шир диҳем. дар охир моро ба дасти қассоб медиҳанд. хар дилаш ба ҳоли гов сӯхт ва гуфт: мехоҳӣ ба ту фикре диҳам ки аз кор кардан наҷот ёбӣ? гов гуфт: метарсам ки кори аҳмақонае ёдам диҳӣ ва вазъам аз ин бадтар шавад. хар гуфт: мо он қадар хар нестем, барои ҳамин моро барои шудгору хирманкӯбӣ намебаранд. беҳтар аст худатро ба беморӣ занӣ ва аз ҷоят наҷунбӣ. гов гуфт:
баъд моро бо чӯб мезананд. хар гуфт: каме мезананд, баъд оромат мегузоранд. гов фарду худро ба беморӣ зад ва марди деҳотӣ, ки кораш монда буд, баъди каме фикр харро савор шуду ба саҳро рафту ҷуфтро ба гарданаш баст. хар, ки аз насиҳати худ пушаймон шуда буд, намедонист чӣ кор кунад. баъди чанде қарор кард, ки бо насиҳати худаш амал кунаду ва худро ба беморӣ зад. мард асабонӣ шуд ва бо чӯб ба хар ҳуҷум кард. агар говро бахшидам ба он хотир, ки шир медиҳад ва гӯшташ низ ҳаст, вале ту агар кор кардан натавонӣ, беҳтар аст бимирӣ. хар тарсиду ба кор шурӯъ кард ва худ ба худ гуфт: бояд фикре кунам, ки гов ба кор баргардад. бегоҳ вақте баргашт, гов гуфт: дидӣ кори ман чӣ андоза мушкил аст. хар гуфт: он қадар ҳам кори вазмин нест, аммо як чиз маро нороҳат мекунад. гов пурсид: чӣ чизе будааст? хар ҷавоб дод: имрӯз мард ба дӯсташ гуфт: говам бемор, метарсам, ки бимирад. аз ин рӯ ҳарчи зудтар ба қассоб бояд фурӯшам. гов гуфт: медонистам, ки насиҳати хар ба кор намеравад. аз фардо мераваму кор мекунам. хар хушҳол шуд ва шаб бароҳат хобид. субҳ мард говро ба саҳро бурд ва ба писараш гуфт: як ҷуфти дигар ту гир ва ба гардани ин хар андозу кор кун. ба даст як чӯбе ҳам гир, то ин хар тамбалӣ накунад. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. شیرین برم